2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозии иттиҳоди давлатҳои мустақил. шаҳри Душанбе макони баргузории чорабиниҳои бузург. муаррифии беҳтарин лоиҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ. рақобати солими фикрию эҷодӣ оид ба лоиҳаҳои беназиру замонавӣ. иштирок ва баҳогузории мутахассисони соҳаи меъмории иттиҳоди давлатҳои мустақил. лоиҳаҳои мо хеле баҳои баланд гирифт. ин барои мо фахри зиёд аст. лоиҳакашони асил қадрдонӣ шуданд. ин ғолибияти аҳли кормандони ҷамъияти сиёмии кушодаи шаҳруфар мебошад. ҳадаф муайян кардани натиҷа ва рушди босамари кор. соли 2018 бо қарори шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, соли 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шуд. тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ин созмон дар густариши ҳамкориҳо мавқеи хос дорад. бинобар ин тоҷикистон мизбони баргузории чорабиниҳои соли меъморӣ ва шаҳрсозии иттиҳоди давлатҳои мустақил пазируфта шуд ки аллакай то имрӯз мо шоҳиди баргузории як қатор чорабиниҳои бонуфуз гаштаем. воқеан соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар тоҷикистон рушд намуда, натиҷаҳо дар пешбурди соҳаи иқтисодиву иҷтимоӣ чандон хуб ба назар мерасад ва тоҷикистон қадамҳои устувори худро ба пеш мегузорад. соҳаи меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмон бемайлон рушд карда истодааст. дар 30 соли истиқлолият дар кишвари мо ҳазорҳо иншооти маишӣ, иҷтимоӣ, истеҳсолӣ, нақбҳо, роҳҳо, нерӯгоҳи барқи обӣ ва гайра сохта шудаанд ки ҳама ин барои баланд бардоштани иқтисодиёти кишвар, баланд шудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат карданд. дар пойтахти кишвари мо шаҳри Душанбе чорабинаҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2021 эълон шудани соли меъморон ва форуми меъморони Тоҷикистон баргузор шуда истодаанд ки ин як ҳисобот мебошад ки меъморон, сохтмончиёни мамлакат дар 30 соли истиқлолият чӣ гуна корҳоро ба анҷом расониданд. хосатан дар тоҷикистон токунун аз 65 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳияи нақшаҳои генералии 64 шаҳру ноҳияҳо пурра ба анҷом расида, бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурӣ тасдиқ ва мавриди амал қарор доранд. бахшида ба соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷониби шӯрои сарони ҳукуматҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил нақша чорабиниҳо таҳризӣ гардидааст ки ҳоло идомаи ин чорабиниҳост. бо иқдоми кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, иттифоқи меъморони Тоҷикистон ва донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бахшида ба ҷашни муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар иттиҳоди давлатҳои мустақил санаи 8-9 октябри соли 2021 дар толори бинои театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ намоишозмуни 29 байналхалқӣ беҳтарин лоиҳаҳои меъморӣ ва шаҳрсозии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, намоишозмуни 9 ҷумҳуриявӣ, беҳтарин асарҳои меъморӣ ва форуми меъморони Тоҷикистон баргузор гардид. ҳадафи баргузории чунин чорабинӣ ин ташвиқ намудани санъати меъмории миллӣ ва бархурдор кардани меъморон, ҷавонон ва донишмандон вобаста ба он дастовардҳое ки имрӯз онҳо доранд. ва бо ҳамин васила мо имрӯз метавонем як майдони намоиши ташкил кунем ки дар ин намоиш дастовардҳои якдигар бархурдор шуда ва муаррифии дастовардҳои карда шавад.
дар кори намоишозмун ва форум мутахассисони соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, масъулини кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, иттифоқи меъморони Тоҷикистон, донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ, донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон, собиқадарони соҳа, роҳбарони мақомоти маҳаллии меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳру ноҳияҳо, роҳбарон ва кормандони ташкилоти сохтмонию лоиҳакашӣ ва дигар субъектҳои фаъолияти шаҳрсозии ҷумҳурӣ иштирок намуданд. зиёда аз 30 ташкилот лоиҳаҳои худро ба маърази тамошобинон пешниҳод карданд, ки қисмати асосии он ташкилотҳои лоиҳакашии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва ҳамчунин ҳадафи асосии ташкил намудани намоиши мазкур, конферансҳо ва форум ин густариш додани корҳои лоиҳакашӣ, баланд доштани санъати меъморӣ ва мубодилаи таҷриба бо мутахассисони хориҷие, ки имрӯз барои иштирок дар чорабиниҳои мазкур ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардан мебошад. ҳайатҳои меъморони варзидаи ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Федератсияи Россия ва аз давлати Сербия низ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иштирок дар маъракаҳои мазкур ҳузур оварданд. Событие очень важное не только для Таджикистана, важное и для всего Содружества. ин чорабинӣ на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои тамоми давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил муҳим аст. Чорабинии мазкур мақоми сатҳи ҷаҳонӣ дорад, зеро ташкилоти мо иттифоқи меъморони Осиёву Аврупо шомили иттиҳоди байналмилалии меъморони назди ЮНЕСКО мебошад. 10 сол пеш ман ба Тоҷикистон омада будам. рости гап ин ҳама ободиву пешрафтро дар шаҳри Душанбе дида дар ҳайрат мондам. аз шумо омӯхтанамон дар кор, зеро дар Тоҷикистон соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ хеле рушд кардааст. 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон гардидааст. умуман дар давоми 30 соли охир ин соҳа дар миқёси давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо суръат ва сифатан баланд рӯ ба рушд намудааст. дар ҳошияи баргузории ин чорабиниҳо бо иштироки мутахассисони варзидаи соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии иттиҳоди давлатҳои мустақил дарси омӯзишӣ ташкил гардид, ки дар он кормандони ниҳоди дахлдори соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии мамлакат, устодону донишҷӯёни донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ва дигарон ҷалб шуданд. нозукиҳои соҳа, тарзи офаридани беҳтарин лоиҳаҳои иншоот ва дигар талаботи зарурӣ ба иштирокчиён фаҳмонида шуд. дар намоишозмуни 29 байналхалқӣ беҳтарин лоиҳаҳои меъморӣ ва шаҳрсозии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, намоишозмуни 9 ҷумҳуриявӣ беҳтарин асарҳои меъморӣ ва форуми меъморони Тоҷикистон 150 лоиҳа аз давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва 150 лоиҳаи дигар аз Тоҷикистон ба муаррифӣ гузошта шуд. дар қатори лоиҳаҳое ки аз ҷониби давлатҳои аъзо давлатҳои мустақил пешниҳод шуданд, ҷумҳурии Тоҷикистон низ лоиҳаи худро пешниҳод кардид ва имрӯз ҳангоми намоиш аз ҷониби ҳайати ҳакамон ки аз аъзо аз давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳастанд, лоиҳаҳои мо ҳамчун яке аз лоиҳаҳои беҳтарин низ муаррифӣ гардид. имрӯз меъморони мо аз нуқтаи назари иҷодкорӣ имрӯз як мавқеи хоси худро доранд. ҳамзамон тибқи муқаррароти баргузории намоишозмуни 29 байналхалқӣ беҳтарин лоиҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва намоишозмуни 9 ҷумҳуриявӣ беҳтарин асарҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ ва беҳтарин асарҳои меъмории пешниҳодгарида ҷоиза дар шакли диплом, сипосномаву ифтихорнома супорда шуд, ки ин ҳамчун василаи қадрдонии кори лоиҳакашон ва кормандони соҳаи меъморӣ маҳсуб мешавад. дар чорабинии имрӯза як қатор корхонаҳо ва ташкилотҳои лоиҳакашии давлатӣ ва хусусӣ иштирок доштанд. аз он ҷумла ташкилотҳои лоиҳакашии системаи кумита, ҷамъияти савоми кушодаи шаҳрофар, ҷамъияти савоми кушодаи саноатсоз, корхонаи воҳид давлатии пажӯҳишгоҳи илмию тадқиқотии сохтмон ва меъморӣ,
корхонаи воҳид давлатии лоиҳакаш, ҷамъияти савуми кушодаи корез лоиҳа, корхонаи воҳид давлатии душанбе шаҳрсоз, ҷамъияти савуми кушодаи саниос ва дигар ташкилотҳои лоиҳакашии хусусӣ низ иштирок доштанд. шароити мусоид ба вуҷуд омадааст ки то ин соҳа яъне рушд кунад, меъморӣ ва шаҳрсозӣ ба як дараҷаи муайян биёяд. албатта ба ҳеҷ кас пӯшида нест ки имрӯз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар, пойтахти ҷумҳурии азизамон бомаром, яъне бо хеле суръати тез рушд карда истодааст. соҳаи шаҳрсозӣ пешрафта истодааст. корхонаи воҳид давлатии пажӯҳгоҳи илмии тадқиқотии сохтмон ва меъморӣ бо корҳои худ, бо заҳмати кормандони худ, бо меъморони варзидаи худ сазовори якчанд ҷоизаҳо гардиданд. ин дипломҳо барои беҳтарин лоиҳаҳои шаҳрсозӣ, барои беҳтарин лоиҳаҳои банақшагирӣ ва беҳтарин сохтмонҳо. собиқадорони соҳа, ташкилоти лоиҳакашии давлатию хусусӣ беҳтарин асарҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ қадрдонӣ шуданд. ҷамъияти савуми кушодаи шаҳрувфард дар озмуни байналмилалӣ 14 лоиҳаи пешниҳод намуда ғолиби ҷойи аввал гардид. ин ғолибияти аҳли кормандони ҷамъияти савуми кушодаи шаҳрувфард мебошад. мо кӯшиш мекунем ки сазовори ин қадрдониҳо бошем ва дар оянда лоиҳаҳои беҳтарин омода намуда пешниҳод намоем. дар ин намоишгоҳ аз тарафи пажӯҳгоҳи лоиҳакашии саноатсози кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 15 намуд лоиҳаҳои иншоотҳои саноатию истиқоматию маъмурӣ пешниҳод гардиданд. лоиҳаҳое ки аз тарафи ҷамъияти мо пешниҳод гардиданд, аз тарафи аъзоёни намояндагони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баҳои мусбат гирифтанд. аксарияти лоиҳаҳо иншоотҳо айни замон дар қаламраи ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди амалу истифода қарор доранд, ки ин ҳам бошад як дастовард ва тӯҳфае барои 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳадаф аз гузарондани чорабиниҳои зикршуда рушди минбаъдаи соҳаи сохтмон ва меъмории кишвар, ҷалби сармояи хориҷӣ, густариш додани фаъолияти меъморӣ, лоиҳакашӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмон дар шаҳру ноҳияҳо бо истифода аз сарчашмаҳои таърихии санъати меъмории ниёгон, мубодилаи таҷриба, истеҳсоли масолиҳи сохтмонии воридотивазкунанда, бунёди инфраструктураи сайёҳӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ мебошад. ин намоиш озмуни беҳтарин лоиҳаҳои меъморӣ баргузор шуд ки барои мо ин як намуд хулосабарорӣ аз корҳои иҷро кардани мо буд. имрӯз дар ин намоишгоҳ корхонаи воҳиди лоиҳакаш бо корхонаҳои фаръии ки шаҳр ноҳияда мебошанд зиёда аз 25 лоиҳаҳои беҳтарини худро ки дар давоми 3 сол иҷро кардагӣ буд пешниҳод карданд. инҳо сар карда аз ҷобаҷокунии хонаҷойҳо ё ки маҳалҳои аҳолинишини бо нақшагирии ҷойҳои аҳолинишин то биноҳои лоиҳаҳои меҳмонхонаҳои 5 ситорадор, хонаҳои истиқоматӣ, варзишгоҳҳо ва биноҳои ва иншоотҳои ҷамъиятӣ мебошад. корхонаи воҳиди давлати лоиҳакаш бо мутахассисони ҷавони худ бисёр кӯшишу ғайрати зиёд карда истоданд ки барои боз ҳам як идеяҳои нав, як диди нав ки лоиҳаҳои пешниҳод кунад. аз тарафи мутахассисони хориҷӣ ки имрӯз иштирок карданд, лоиҳаҳои мо хеле баҳои баланд гирифт. ин барои мо фахри зиёд аст. мо дар оянда кӯшиши боз зиёд мекунем ки дар оянда боз ҳам зеботар, боз ҳам бо талаботҳои меъёрҳои байналмилалӣ ҷавоб лоиҳаҳое пешниҳод кунем ва на танҳо дар Тоҷикистон, дар давлатҳои хориҷа дар оянда иштирок кардани ҳастем ва ҷойҳои хубам гирифтани ҳастем. ба иттилои масъулини кумитаи меъморӣ ва сохтмон бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил нақшаи чорабиниҳои илмию амалӣ, фарҳангӣ ва оммавӣ тасдиқ гардидааст. тибқи он ташкили омӯзиши мутахассисони ҷавони соҳаи меъморӣ дар хориҷи кишвар,
чорабиниҳои эҷодии ташкилоту идораҳои дорои фаъолияти меъморӣ ва шаҳрсозӣ, ташвиқи санъати меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва ташкили рӯзҳои эҷодии меъморӣ дар боғҳои фарҳангу фароғатии шаҳри Душанбе ва вилоятҳо, иштироки меъморони ҷумҳурии Тоҷикистон дар чорабиниҳое ки бо қарори шӯрои сарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронидани онҳо дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил муқаррар гардидааст, дар назар дошта шуданд. риояи ҳатмии қоидаву меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ, таҳияи лоиҳаҳои муосири иншооти бунёдшаванда, омодасозии кадрҳои баландихтисос аз ҷониби ниҳоди дахлдор далели раднопазири пешрафту тараққиёти соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ мебошад. дар рушди ин соҳа бинокорону сохтмончиён саҳми арзанда доранд.